ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ҳама каса ба канали оилавии мо. умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи аллоҳ созему хубем. инҷо боша ма банка кадестам, акуя 4 дона банкаи бодринги кадестам. барои вай хостум шумодам камтарак нишон будем ки ма чӣ хел мекунам. банкаро шуштум, мондаги будум, баъд пастеризатсия кардем. кришкошам амихел, баъдан помидорам шуштаги будум, ами маҳсулотое ки дадуруя меяй ҳамаша шушта монда будум, қоқшидан. баъд да банкҳо гирифтум, пур кардум немихеле. баъд оби ҷӯш омад, як обмон дохтум шайна. як ним соат места и обо мерезонум, бо як оби дига меандозум, у обшам мерезонум, сеюм оба андохта, баъд намак кати уксус меандозему. баъд маҳкам мекунем ша. Ма ҳам хел мекунам. баъд ҳам бодрингош хушрӯ меоя, ҳам намепара. ҳамиқа мекуна очаи ма ба ҳами ресепт, холам ба ҳами ресепт, напаридай то ҳамиғота. анако мам ҳами ресепт кати давом метием моам. Инеми хел. Хай бодрингои хали майда майдаам нестай, калонтараю. Ҳеҷ гап надора дурунош ё шаканики. инеми хел. Ма пиёзам меандозам, барое ки пиёзшам маззаи бодринга мегира, бениҳоят ба мазза мешавад. дами як банка 1 литра, як қошуқи калон намак меандозим, як қошуқи майдаҳак уксус. дӯстони азизу меҳрубон, як ҳафта шид ма инеми мошинкара гирифтам. ма курта духта метонам. бароямо кадоме ки дар ҳами гирду атрофи Москвай метавонед ки шумо заказ кунед. ма курта медузум. бароямо гуфтум яда каналом эълон кунем. инами хеле мошина харидем. хумонда аллакай 2-3 курта духтагиум, 2 худумда, 1 сонияда, вале 1 дигам сонияда медузум. бароямо метавонед шумоам заказ када дар номерои болои экран буда бинависед. ҳам барои Фаберлик, ҳам барои курта заказ кардан. метавонед материал равон кунед. мо мегирем курта духта шумода равон мекунем. немехел. ма курта духта метавонам дӯстони азизу меҳрубон, занҳои азиз, куртаи тоҷикӣ, курта бурок, куртаи прямои пешакдор, анамехели куртора медузум. ай аввалам медухтум фақат дар оилаи хумон, яъне ки дар мо гирду навое ки ма зиндагӣ мекардам дар қишлоқмон, ҳамунҷо ай ҳамсояра медухтум. и хел биги за каси калон гирифтагӣ нестум ва худум ҳамихел ба хулосае омадам ки дар ҳамиҷо метавонам занҳои мусулмони хумон ҳамиҷо гирду навода бисёрай метавонам ки ҳамихел курта будузум. материалҳо бениҳоят бисёр ва мо метавонем ки куртара ба хоҳиши дили хумо будузем. немихел. барои мо гуфтум як эълони навбатимоно бизанем, кадомеда дар кораи марҳамат. инам хеле банкоҳома маҳкам кардам. инаи 4 мемонуму, ина 1 барои 1 рӯз места мешукам ба нишон метиҳам. чӣ хел меша? ё калонтаран. ҳам кришкаши хеле ҳоло хунукшавира дар холодильник мемонуму, ё шами хел места. ман намепӯшонам шона. бисёр одамои хеле мепӯшонам курпои гарм кати, хали намепӯшонам шона. инеми хеле. рӯзатон бахайр. як бори дига дӯстони азизи меҳрубон, чӣ хеле ки гуфтум ина 1 барои ҳуй кардан маҳкам кардагиум, ай байн 2 рӯз гузашт. ина бениҳоят хрустяши хушрӯай. ҳатман ба ҳамин ресепт бикунед, намепара. инам хеле ҳам намакуш хушрӯ омада, ҳам хушрӯ мариноват шуда бигем, ҳам хрустяше. барои мо ҳатман тайёр кунед. дӯстони азизу меҳрубон, чӣ хеле ки гуфтум ма куртадӯзиро сар кардум. инами якум кастуни ма дар фариза духтем. не материала заказ кардем. материали инам хеле ман номошона намедонам материалора. инам хеле якум кастунмона духтем. папам гуфта ай гуччи кисадорак. инам хеле
میتونید زکاس کنید در گودکاتونه ایشه ایشو اینو کیسا گفت کیسا دختر میشه اینم خیلی ایماده کیسا بنده اینم چند قیم میکشن میکنه برای که او چش دختگی اینم خیلی دوستان عزیز و مهربان برای خوراک شام ما تیار کردیم قروتاب چخاله که میدونید ما با خمیر رسیده قروتاب میکنم و با گوشت نخال مایده کده ریزه کردیم قطعی پیاز اینجا چکش آب کردیم سالاتش تیاره این ناو گرفتگیم جوشایی نون این نوی فتی را ریزه میکنم گوشت بریون کدام میگیریم نمیخواهی خوراکی شام مونده قروتاب بیاید قروتاب خوری این میخواه قروتابی ما تیار شد و ما اشتیای تاوم کسی خورده سه اشتیای تاوم حتما که با قلمفوری تیز زگ میخوریم شه نمیخواهی خیر دوستان عزیز تا ولاگ آینده در پناه خدا باشد خدا نگهدار هر یکی ما و شما باشه